ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, шумо блоги тоҷиконро тамошо карда истодаед ва мо видеоҳои шавқовару муфидро эҷод хоҳем кард. Мавлоно Ҷалолиддин Муҳаммади Балхӣ, маъруф ба номи Румӣ, Мавлоно ва Мавлавӣ, яке аз бузургтарин суханравони адабиёти форси тоҷик ба ҳисоб меравад, ки ба назарияти эъҷозу эҷодаш дар асри 13 такони бузурге ба адабиёт ворид кардааст. Пас аз Саноиву Аттор, Ҷалолиддин Балхиро дар тасаввуф ва ирфон муқаддам медонанд. Ҷалолиддин 3 сентябри соли 1207 дар Балх, шимоли Афғонистони ҳозира ҷашн ба олам рӯй кушодааст. ӯ шоир ва олими тавоно, яке аз дурахшонтарин ситораҳои осмони адаб буда, бо офаридаҳои олимазмуну рангин кабои қабл хаёл номи худро дар ҷаҳони маънавӣ ҷовидон гардонидааст. мерози адабии Мавлоно Балхӣ хеле пурсарват ва рангоранг аст. Он аз ҷиҳати нави сухан, назму насрро ташкил медиҳад. яке аз мероси бузургтарини ӯ Маснавии маънавӣ мебошад. Маснавии маънавиро бори нахуст олими англис Рейд Николсон аз забони форсӣ ба забони англисӣ гардонидааст. Солҳои 1925-1937, ки аз 25632 байт иборат аст. Маснавии маънавӣ, ки аз 6 дафтар иборат буда, бо чунин зайл тақсим шудааст. мазмун ва мундариҷаи Маснавии маънавии Ҷалолиддин Балхӣ ҳаёти фалсафӣ ва динӣ дар ислом аст. Ба ақидаи олимон чунин бармеояд, ки Мавлоно 6 дафтари Маснавии маънавиро ба 6 пайғамбари мурсал ташбеҳ додааст. боз яке аз эҷодиёташ Девони Шамси Табризӣ аст. ин дафтари ишқ ва суруди озоди ботинии инсон аст. ин нағмаи эъҷозест, ки салтанати инсонро ба ҳастӣ, заминро бар коинот, ишқро ба имон, ҳаётро ба марг, оштиро ба ҷамъ таҳким медиҳад. Ҷалолиддин Балхӣ яке аз сермаҳсултарин адибони тоҷик аст. ӯ бо мероси адабии худ ҷаҳонiyonро дар ҳайрат гузоштааст. баъди дарёфти дараҷаи кофии камолоти инсониву ирфонӣ, варосати ҳақиқии мероси маънавии падару устодон ва дарки муридони сершумори худро ҷамъ оварда, мактаби маъруфи худро таъсис медиҳад, ки Мавлавия номида шуда, минтақаи фароҳи ҷуғрофӣ Руму Эрону Афғонистон, Арабистону Осиёи Марказӣ, Шому Мисру Қавқоз ва Ҳинду Чинро фаро гирифта то ҳол идомаву ирода дорад. Мактаби Мавлавия тариқати тасаввуфи бародариву ҷавонмардиест, ки тақрибан соли 1240 аз ҷониби Мавлоно Ҷалолиддин Балхӣ дар Коня поягузор шуда, заминаи хатти саввуми ӯву пирону ҳаммаслаконаш ташкил медиҳад. яке аз аркони таълимот муқаррароти Мавлавиён эътирофи баробарии тамоми дину мазҳабҳо ва эҳтирому кулли расму одатҳо мебошад, ки на танҳо дар сухан, балки дар амал, дар муносибату муошират бо мардумони ғайримусалмонӣ ҳамзамони Рум дар муддати тӯлонӣ ба кораш андохту судҳо бардоштанд. дар соли 1672 ҳиҷрӣ, дар поёни беморие ки зоҳиран таби муҳарриқа буд, Мавлоно дар Коня чашм аз ҷаҳон фурӯбаст. шайх Суруддин Қунавӣ бар ҷанозаи вай намоз хонд. ҷасади ӯро дар ҷавори турбати падараш, ки мавсум ба боғи Султон ё Ёронбоғча буд, дафн карданд. бародарон, ин буд каме маълумот дар бораи Ҷалолиддин Балхӣ. дар охир пайвандҳо мегзорем навор дар бораи зиндагиномаи дигар бузургон, то ки ҳар як тоҷик бузургони худро шиносад. бародарон ва хоҳарон, агар навори мо ба шумо писанд омад, лайкро пахш кунед ва обуна шуданро аз ёд набароред. Сарбаланду хонобод бошед.